занаки ришдор дар деҳаи серодами турбат дар ҷанубии қазоқистон зани ришдорро ҳама мешиносанд. мӯътабар тораева зани 70-солае дар ҷануби қазоқистон дар миёни сокинони маҳал машҳур аст. ӯ муддати 35 сол аст ки риш мондааст. зан дар мусоҳибаи ихтисосӣ дар бораи намуди зоҳирии ғайриоддиаш ва сабабҳои натарошидани ришаш мегӯяд. риши занона мерос аз гузаштагон. мӯътабар апа чӣ гунае ки ӯро хешовандон ва наздиконаш бо эҳтиром номебаранд, дар оилаи серфарзанд ба дунё омадааст. баромадани мӯй дар рӯй барои зан ҳеҷ гоҳ ҳайратовар набудааст, зеро модараш, хоҳараш ва бибии модариаш ришдор буданд. тӯли 35 сол аст ки рӯи зебову занонаи мӯътабар Тороева зери риш мондааст. дар 34 то 35 солагиам дар рӯям риш баромад. он вақт ман соҳиби шавҳар ва ду фарзанд, духтару писар будам. ба мӯйҳои баромада дар рӯям ки дар аввал кам буданд аҳамияте намедодам. баъдтар онҳо зиёд шуданд. сипас мӯйлаб баромад. қиссаашро оғоз кард мӯътабар бибӣ. зан мегӯяд ки дар маҳаллаашон бе ёдоваршавии калимаи ришдор ӯро кам одамоне мешиносанд. ҳамсари зан ки мӯзадӯз будааст 7 сол пеш вафот мекунад. вақте ки ришҳои ман мебаромаданд, ӯ тааҷҷуб намекард. баръакс мегуфт нигоҳубин кардан лозим. ин доди худо аст. вақте ки шавҳарам маро дастгирӣ мекунад, ман аз чӣ тарсам? вай ҳатто хурсандӣ мекард ки занам машҳур гашта истодааст, афсуд мӯътабар бибӣ. тӯли 35 сол аст ки мӯътабар Тороева аз ришаш ҷудо намешавад. давоми ин солҳо вай боре ҳам риш натарошидааст. дар хаёли мӯътабар бибӣ суханҳои пиразане ки дар вақти ифтор ба ӯ гуфта буд нақш бастаанд. зан тавсия додааст ки ҳеҷ гоҳ ришашро натарошад. вай ба ман гуфт агар ришамро тарошам бемор мешавам. ӯ гуфта буд ман шахси оддӣ нестам ва дар авлодам шахсони ботақвои дорои қобилияти шифобахшӣ буданд. дар ҳақиқат бобокалони ман муллои машҳур ва дорои қобилияти давобахш будааст, ёдовар шудааст мӯътабар бибӣ. ӯ қайд мекунад ки ҳеҷ гоҳ аз роҳи дин рӯй нагардонидам ва ҳар рӯз намози 5 вақтамро ба ҷо меорам. ҳоло дарозии риши зан аз 15 то 16 сантиметрро ташкил дода, байнашон сафедиҳо низ намоён мешавад. ман ришамро ранг намекунам. ҳамсоя зан шӯхӣ мекунад ки агар мӯятро ранг кардӣ, ришатро ҳам аз ёд набарор, мегӯяд вай. аҷибу даҳшатнок. мӯътабар бибӣ аллакай бо нигоҳҳои тааҷҷубомези мардум одат кардааст. касе аз худои ман пурсидааст ки оё шабҳо ба мард табдил намеёбам. мо ба ин гап аз таҳти дил хандидем. ин хел шӯхиҳо бештар дар маъракаҳо ва ҷойҳои серодам мешаванд, илова кардааст зани ришдор. ман бо ришам мефахрам. мӯътабар бибӣ мегӯяд бо риши дарозаш ки ӯро машҳур кард ифтихор мекунад. тез тез ба Тошканд меравам. он ҷо маро ҳатто кормандони гузаргоҳи марзӣ мешиносанд. 3 сол пеш чашмамро ҷарроҳӣ кардам. рости гап хело тарсидам ки кур мешавам. шукри аллоҳ ҳамаш хуб гузашт. табиби тошкандӣ маро мисли модараш қабул кард. дар гузаргоҳи марзӣ ҳамеша аз саломатии ман пурсон мешавад. баъзеҳо фикр мекунанд ки ман ҳаҷ кардам, аз ин хиҷолат мекашам. охир саломатиам намегузорад ки ба зиёрати хонаи худо равам, афзудааст вай. зани ришдорро аз қазоқистон ба дигар кишварҳо барои наворбардории филмҳо даъват карданд, аммо ӯ рад кардааст. чанде пеш мӯътабар бибӣ дар телевизиони Украина баромад кардааст. дар деҳааш зани ришдорро ҳама эҳтиром мекунанд ва ҳамеша ӯро барои гузаронидани маросимҳои миллӣ қазоқӣ даъват мекунанд. масалан ӯро барои буридани банди пеши роҳи кӯдак, маросимест дар Қазоқистон ки ҳангоми аввалин қадамгузории кӯдак анҷом медиҳанд, идора ҳамеша даъват мекунанд. кам нестанд ашхосе ки аз ӯ дуои хайр мепурсанд. бинандагони азиз, инак расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.